таҷлили ҳар як иду ҷашнвора барои фараҳ бахшидан ва болидарӯҳии ҳар як хонавода ё ки ҷомеа таҷлил карда мешавад, вале онро дар ҷомеаи кунунӣ на ҳама қабул доранд ва дар бисёри ҳолат вокунишҳои зиёдро дар пай меорад. Салом бинандаи азиз, имрӯз дар мавзӯи ҷашн гирифтани идҳо аз нигоҳи дину равияҳои гуногун суҳбат мекунем. Дар суҳбати мо қарор дорад Фаридун ҳодизода, коршиноси масоили динӣ. устод, шуморо ба барнома хушомадед мегӯем ва чун медонем ки таҷлили иду ҷашнвораҳо дар ҳар як дину равияҳо ба хоси худ ҷашн гирифта мешавад, ки дар аксари ҳолат дар ҷомеаи кунунӣ мо ки зиёда аз 90% суннатӣ ҳастанд, вокунишҳои манфиро ба бор меорад. хуб, сари ин масъала мехостем чанд андешаи шуморо бифаҳмем. идҳои дунявӣ албатта як чизи на ҳама вақт барои хурсандӣ ҳастанд. идҳои динӣ албатта бештар барои қавӣ гардондани рӯҳияи динӣ, фикр кардани чӣ тур мо масалан сахт кардани имон барои онҳо, барои ин равон шудаанд. дар вақти шӯравӣ идҳои динӣ қайд намешуданд. агар қайдам мегирифтанд, бисёр пӯшида. баҳсҳои зиёд дар арафаи соли нави милодӣ пеш меояд, махсусан дар байни мусалмонҳо, ки ин ҷашнро сирф динӣ меҳисобанд. аммо тарафдорони соли нав мегӯянд, ки мо соли навро ба хотири фараҳ бахшидан, ба хотири як соли муваффақиятҳо, як соли анҷомёбии фаъолияти худ ҷашн мегирем. хуб, дар асл гап сари чӣ меравад? На, мардум нодуруст мегӯянд, чунки соли нав ин иди динӣ нест. иди динӣ рӯзи мавлуди Исо пайғамбар аст, ки 25 декабр ё ин дар католикӣ ва дар православанӣ 7 январ ҷашн мегиранд. умуман дар ғарб, дар кишварҳои ғарб агар нигоҳ кунем, дар унҷо ҳама вақт иди мавлуди ҳазрати Исоро ҷашн мегиранд. 31 соли нав барои онҳо ид нест. ман гуфтанӣ ҳастам, ки дар мо ино бисёр сахт ҷашн мегиранд. ҷиянам, умуман хоҳарам дар Амрико зиндагӣ мекунанд ва онҳо нақл карда буданд, ки ба ман рӯзи 31 январ диданд, ки як амрикоӣ ҳамсояашон ҳамон арчаи соли навиеро, лекин дар онҳо Крисмас мегӯянд, яъне мавлудиро гирифту 31 декабр гирифта аз хона берун карду партофт. яъне ки иди соли навро онҳо ид намекунанд. одатан ин идро дар ғарб, дар кӯчаҳо бачаҳо мераванд, масалан ба кӯча, масалан дар Нью-Йорк, дар унҷо ҷашн мегиранд, ки соли нав омад, як чизи нав мешавад. дар онҳо ин анъана нест, ки ин иди дар хона қайд кунем, чунки дар ғарб кӯшиш мекунанд, ки иди мавлуди масеҳро дар хона қайд кунанд. дар он вақт онҳо ё ғоз мехӯранд пухта, ё мурғобӣ. албатта ин чиз ҳаст. яъне ки ғизоҳои махсуси идо надорад. бале. аммо барои соли нав не, ҳама чортараф канда пароканда. ин дар мо ҳама мегӯянд, ки соли навро оила бояд ки бо ҳамдигар бинад. ин анъана аз вақти шӯравӣ, аз солҳои 35 омад. агар ёдатон бошад, агар арча баъд аз он ки инқилоби октябр гузашт, арча умуман манъ шуда буд. то соли 34 ё 35 ёдам не аниқ, ҳамун рафиқ Сталин фаҳмид, ки барои мардум як рӯзи хурсандӣ лозим. зимнан барои мусалмонҳо таҷлили Наврӯз, ҷашни миллии тоҷикон, ки он ҳам дар гузашта соли нав ба ҳисоб мерафт, бо ҳамин гуна баҳсҳо
оғоз ва тамом мешавад. Не ки чизе хеле ки қайд кардем дар соли нав ҳам ҳамин гуна баҳсҳо ҳастанд. яъне аз ин гуна тарзҳо, аз ин тарзи муҳокимаҳо хулоса кардан мумкин аст ки гӯё мусалмонҳо на иди соли нави мелодиро қабул доранд, на ҷашни наврӯз ки ҷашни ориёиҳо ҳаст. пас соли нави онҳо бояд кадом бошад? дар дин, дар ислом фақат ду ид ҳаст. яктош иди асо, дуюм иди рамазон. дигар ид нест, фақат дуто. аммо ман гуфтани ҳастам ки вақте ки шумо масъалаи иди наврӯзро гузоштед, аз як тараф ин ид аввал албатта ин иди динӣ буд, ин иди зардуштӣ буд, аммо боз мурури замон ӯ ба иди дунявӣ табдил ёфт, яъне ки интур шуд ва иди анъанавии мо шуд. мутаассифона вақти шӯравӣ ин идро зиёдтар мегуфтанд ки ин динӣ ҳаст, дигар чиз мегуфтанд, қайд намекарданд ва аксари анъанаҳое ки мо доштем он аз байн рафт. агар нигоҳ кунед, масалан бухорои шариф дар вақти аморати хонагарии иморот, масалан ду аср қабл дар бухорои шариф ҳама вақт наврӯз қайд шуда қайд мекарданд, хурсандӣ мекарданд мардум ва бозиҳои зиёде буд. ва ин чизро масалан аҳмади дониш дар рисолаи таърихии худ тасвир кардааст, инъикос кардааст ва ҳаст. яъне ки мо чӣ хел гуфтанам мумкин ки мусулмон агар ҳамтун нигоҳ кунем, бухоро яке аз марказҳои дини ислом буд. яъне ки ин зидди ислом нест фикр мекунам. дуввум ман гуфтани ҳастам ки вақте ки дар Эрон инқилоби исломӣ пирӯз гашт, дар Эронам бисёр кӯшиш карданд ки иди наврӯзро аз байн баранд. кӯшиш карданд, хеле зиёд кӯшиш ба харҷ доданд, нашуд. оқибат ҳукумати Эрон тан дод, гуфт ки хуб қайд кунед, чунки зидди мардум ин анъана буд ки чандин асрҳо, гуфтанд чандин ҳазор солҳо масалан ин идро қайд мекарданд. ва умуман агар нигоҳ кунем, дар Эрон тамоман ба тарзи дигар қайд мекунанд ва агар ба Эрон нигоҳ кунем, онҳо тақрибан 2 ҳафта истироҳат мекунанд. наврӯз иди миллии мо ҳаст. мо албатта агар мо худро масалан тоҷик ҳисобем, мо бояд ки ин идро қайд кунем, хусандӣ кунем. дигар агар шумо тан додед, гуфтед ки ман мусулмон ва барои ман тоҷик нестам, хуб, дар он сурат албатта онҳо рад мекунанд ва ҳамин идеология ҳоло ҳаст. мардум мегӯянд ки ман тоҷик нестам, ман мусулмон ҳастам. ин коратон нодуруст буд, ман барои шумо кори дурустро нишон медиҳам. яъне ки инам як пайғамбарӣ мекунад. барои ҳамин дар ҳама динҳо ин корҳо буданд. дар замони шӯравӣ ки 15 мамлакат якҷо буданд ва дину равияҳои гуногун доштанд, хуб мегуфтед ки дар он замон таҳаммулпазирӣ дар кадом сатҳ қарор дошт? акнун рости гапа гӯям, агар масалан то соли 41 ё 42 мегуфтанд ки ба дин рӯи хуш намедоданд ва албатта дин дар таъқиб буд. ҳамин аз соли 42 шурӯъ карда, вақте ки Рафиқ Сталин фаҳмид ки дин инам як фактори бисёр муҳим аст, омили муҳим аст, ӯ иҷозат дод. баъд аз ин масалан ҳам патриархияи Русия пайдо шуд, ҳам Садум, яъне ки идораи динии мусулмонон пайдо шуд дар Осиёи Миёна,
و بدین به مسجد شدن دیگه اجازت شد. اما البته با اون مقیاسی که پیش از انقلاب بود. имконият додан барои ибодат кардани ҳама динҳо буд ё ки динҳои махсус буданд? همه من فکر میکنم که همه. البته ما 3 دین داشتیم، 3 دینی مهم داشتیم، یعنی که مسیحیت، یعنی که کلیسای روس، اسلام و یهودی ها مثلا همه حقوق داشتند و البته این بت پرستان هم پیدا کردن این چیزا. البته اونها در دور بودند، آنها کار خودشون رو میکردن، آنها زیاد نبودند، برای این با آنها اینقدر اهمیتی سختم نمیدادند در اون سال. چنانه که ما شاهد هستیم چند سال پیش در تاجیکستان موضوع تجلیل هلال بسیار گرم شد، ولی مقامات و برخی فعالان جامعه نیز به مقابل آن همچون یک عنصر بیگانه برخواستند. واقعا هم حدود 10-15 سال پیش چنین ایدها در ما نبود. به فکر شما پیدا شدن چنین ایدها از چی گواهی میدهد؟ هالووین و امروز 14 فوریه است، روز ولنتین هست، این هم هست. من دیگر چیز من تاکید کردم که این چیز رو مثلا فرهنگ غرب و خصوصا فرهنگ امریکا یک دیگر فرهنگ را توبه کرده است. چون که اگر حالا تلویزیون و کینو و اینترنت ببینیم، مردم بیشتر فیلم های امریکایی تماشا دارند و البته با این فیلم ها و این عنعنه ها میخواهد که تقلید کند. یا 23 فوریه همه کوشش میکنند. من باوری کامل دارم که مثلا 14 فوریه آهسته از بین میرود یا نام اون رو دیگر میکنند. خلاصه چی باید کرد که به ایدو جشنها آدمان پیش از همه به صفت یک رکن خرسندی بخش آدمان مناسبت شود، نه بیشتر از این؟ اگر سطح زندگی مردم بلندتر باشد، آنها دشواری کمتر داشته باشند، البته خرسندی هم زیادتر می شود. این چیز بسیار مهم است. وقتی که شما امکانیت دارید که مثلا خرسندی کنید، یعنی که بچه هاتون رو گیرید و با پارک برید، اگر توانید که اونها رو گیرید و با یگان سیر و گشت مثلا با کوه ها برید، ماشین داشته باشید، این چیز البته امکانیت میدهد. اگر شما فقط پول شما و یک نان و خورد و خوراکتون رسد، شما البته خرسندی هم قطر نمی کنید، چون که برای بیرون رفتن پول لازم است. باید که بچه ها خواهند که بول اسب کردن پول بدهید، همه چیز پول. این چیز یک چیز مشکل است.